салом дӯстон, дар ин навор мехоҳам шуморо оиди чӣ гуна парвариш намудани сирпиёз яъне чеснок дар муҳити кӯҳистон ошно созам. хуб, чӣ хеле ки мебинед дар ин ҷо ҳамчун барои эксперимент, барои намуна, барои омӯзиш як раг мо сирпиёз шинонидем, сирпиёзи тирамоҳӣ. ҳозир он чизе ки мо аз бозор мехарем, мехоҳам ки як гур муқоиса намоем ки то кадом андоза фарқият байни сирпиёзи маҳаллӣ ва сирпиёзе ки бозорӣ аз куҷо мебиёяд, шояд аз Хитой мебиёяд баъзешон, чӣ фарқият мавҷуд аст. хуб, чӣ хеле ки мебинед, ин сирпиёз қариб ки он чизе ки мо аз бозор мехарем 2 маротиба аз вай калон аст. нигоҳ кунед ки ҳар як донаи ин чӣ қадар калон аст. хуб, агар боз мо метавонем ки боз масалан канем инҷа биёй синишон кунем инҷа канем. мана нигоҳ кунед ки чӣ қадар сирпиёзи мо донаҳош калон ҳастанд. ин маҳаллӣ, ин бозорӣ не, тухмшам тухми маҳаллӣ. хуб, акнун дигар кори омӯзишие ки ман мехоҳам дар ин навор қайд кунам ин аст ки баъзе одамо мегӯянд ки вақте ки сирпиёз навдаш калон мешавад, бояд ҳамин навдаш канда шавад аз ҳаминҷа. барои чӣ? ба хотире ки вақте ки ин ҳаст, шояд ки вақте ки ин ҳаст инҷа ҳамин дар калон шудани бехи дар сирпиёз таъсири худша медозад. хуб, ана нигоҳ кунед ки ин аз ин аст ва ина мо аллакай як моҳ пеш кандагӣ гирифтагӣ. фарқият байни ино бинед ки дар ҳақиқати калон аст. шояд дуруст бошад ки ҳамин қисмати ҳамин бояд шикаста партофта шавад. ин як. хуб, ҳозир боз дигар кори амалие ки мо иҷро мекунем ин аст ки баъзе одамо мегӯянд ки ба хотире ки навда калон нашавад, инҷа хурд нашавад, бояд ина банди греҳ кунем. хеле гап ҳаст. морам ин кора кардагӣ. ҳозир рафта як сирпиёзига аз онҷа меканем, мебинем ки то кадом андоза ин гап ҳақиқат дорад ё не. биё хуб, мана чӣ хеле ки мебинем ҳамино ҳамаш сирпиёзои бастагӣ, хелайна бастагӣ. ҳозир мо мебинем ки чӣ гуна ниҳоли бехи ин сирпиёзо чӣ хел шудагӣ. масалан, хуб, чӣ хеле ки дидем қариб ки ҳамон як чиз аст, фарқият нест. мана мебинем хуб ҳамон чиз. дар инҷа мо сирпиёзи калон дорем. вай ҳаст ки масалан ана ин навдаи байн шикастагӣ буд ва похош ранги ино бастагӣ набуда. боз бо як тайга мо меканем ки бастагӣ набошад ва навдаш кандагӣ бошад. ку чӣ хел аст барои намуна. хуб, чӣ хеле ки мебинед ҳозир мана ино аллакай дар вақташ кандагӣ. ҳозир бехия мебинем ки чӣ хел аст. дар ҳақиқат калон аст. хуб, тавсия медиҳем ки
ҳамин похе ки ҳаст, ҳамин панҷои ҳамин набанданд, ҳамин хелистанд. фақат ҳамин чизе ки ҳаст, ҳамин агар шумо канед барвақттар 1 моҳ 2 моҳ пеш хуб аст. чунки рӯиш ки ҳамин навда тухмаш кандагӣ аст, бехшон калонтар аст. рӯиш ки кандагӣ нестанд, бехшон ба ино намебояд. хуб, ин чизе ки ҳаст, ямо сирпиёзое ки маҳаллӣ ҳастанд. ана ин сирпиёзое ки худмон парвариш кардем. чеснок. хуб, ин сабзавот бисёр сабзавоти фоидаовар аст. аз ҷиҳати дорогӣ, махсусан барои зуком, барои аз байн бурдани вирус бисёр чизи муҳим аст, фоидаовар аст. ия метавонем ки дар салатҳо истифода барем, майда карда, ва махсусан дар қариб ки мо дар кӯҳистон дар масалан хӯроки нисфирӯзӣ шом дар ҳама гуна овқотҳо, хӯрокҳо истифодаш мебарем дар салат. масалан ман бо ҷилғод якҷоя реза карда қуртоб да бисёр хуб аст, лаззати бисёр хуб дорад. хуб, саломат бошед. агар саволо бошад марҳамат комментария да нависед.